салом алайкум подписчикои азиз, хушомадед ба шабакаи молбозори Масчо. Инак дархости подписчико ба навор мегӯем модгови този чорнипёстр якум зоиш. Касоне харидор бошад марҳамат дер намонед. Гов хурд. Гов дӯстон беҳтарин гов аст. Баъди 20 рӯз пас мезод дӯстон якум зоиш шад ол дани бачагиш напардохтад дӯстон 20 рӯз пас мезод. Гов хурданаш шатазаниш любой ҷош дӯстон кафолаташ китед. нархаш бошад 13900 сомонӣ савдо мешавад. 13900 сомонӣ савдо мешавад. Го абуқи тозе голштейн мондага. баъди 20 рӯз пас мезод дӯстон. зоти шири айн. зоти шири дӯстон. касоне харидор бошад марҳамат дер намонед. ана дӯстон. оли дандони бачагиш напартохта дӯстон. дандони бачагиш оли напартохта. беҳтарин гов аст дӯстон. абуқи този голштейн мондага дӯстон. този голштейн зоти шири дӯстон. аболаи экран номераи телефонам мемонем. имо ватсап ҳаст. касоне харидор бошад марҳамат. кадом шаҳр ноҳияге дӯстон дастафка дорад. кадом шаҳр ноҳияге дастафка дорад. хушомадед ба шабакаи молбозори Масчо. лайкор аз зане дӯстон, лайкор аз зане подписац кунед аз канали мо обонӣ шед.